осорхона таърихи пурифтихори халқҳои ориёи нажод, сунат ва анъанаҳои мардум, одоби зисту зиндагонӣ, оини мамлакатдорӣ, раъиятпарварӣ, ватандӯстӣ, таъмини истиқлоли кишвар, озодӣ ва озодагӣ, маънои ҷангу сулҳ ва шинохтани ҳаққу ботил, фирӯзии нур бар зулмот, мардумшиносӣ, ҳаллу фасли мушкилоти байни давлатҳо, бемаъно будани ихтилофи динию мазҳабӣ, эҳтиром гузоштан ба ҳаққу ҳуқуқи дигарон ва дӯстию рафоқатро меомӯзад. муассисаи давлатии осорхонаи таъриху кишваршиносии вилояти хатлон ба номи авасто дар давоми чанд соли фаъолияташ ба дастовардҳои назаррас ноил гардид ва нигораҳои осорхона зиёда аз 5000 ададро ташкил медиҳад, ки қадимтарин нигораи осорхона ин хуми чоргӯшае мебошад, ки аз 4 даста ва ороиши дастии ҳунармандони вилояти хатлонро дар бар мегирад, ки ин кӯза ҳоло дар намоишгоҳи осорхона ба намоиш гузошта шудааст. кӯзаи мазкур ба асрҳои ди-1 то мелод тааллуқ дорад, ки аз ноҳияи қубодиён дарёфт намуда имрӯз дар осорхонаи мо нигоҳ дошта ба мардуми тоҷикистон ва умуман ҷаҳониён муаррифӣ мегардад. дар баробари дигар гӯшаҳои осорхонаи таъриху кишваршиносии вилояти хатлон ба номи авасто дар толори намоишгоҳи ошёнаи дуюми осорхона сар мешавад. гӯшаҳо аз гӯшаи хатлон дар давраи тохту този аҷнабиён. дар ҳамин давра аввалин давлатҳои мо тоҷикон давлати тоҳириён, сафориён ва сомониён буд, ки баъди таназзули давлати сомониён хатлон вилояти алоҳида шуда, лекин дар майдони зиддиятҳои турктаборон қарор мегирад. дар ин расм пурра ба намоиш гузошта шудааст, ки вақте ки аҷнабиён мехоҳанд ки ҳамин сарзамини хатлонро муосира кунанду ба зери тасарруфи худ дароранд, лекин мардуми хатлон бошад дар ин ҷо сарзамини хешро муқаддас шуморида мехоҳанд, ки аз ана ҳамон зери дасти аҷнабиён ҳамин сарзаминро пурра озод намоянд, ки дар ин расм пурра нишон дода шудааст. дар ин ҷо боз як расми аҷибе тасвир карда шудааст, ки қаср қалъаи ҳолбуг пурра ба марази тамошо гузошта шудааст, ки вақте ки аҷнабиён муосира мекунанд анаму қаср қалъаи ҳолбугро мехоҳанд, ки онро тормор созанд ва харобазор созанд, лекин дар ин ҷо мардуми сарзамини вилояти хатлон ба ҳуҷум бархостааст, вақте ки ба шӯриш бармехезанд ва анамон муғулҳоро яъне ки пурра ба зери итоати худ дароварда дар зери ин қаср яъне мағлуб месозанд. вақте ки ҳамин шӯриш 10 сол давом мекунад, ном мегирад шӯриши суфиён. дар ин ҷо намудҳои гуногуни либосҳои онҳо ба марази тамошо гузошта шудааст, ки ин либосҳо аз зиреҳ сохта шуда вазнашон то 10 килоро дар бар мегирад. дар ин ҷо гӯшаи дигар бошад бекигарии Қурғонтепа мебошад, ки бекигарии Қурғонтепа то солҳои 1920 як қисмати Бухорои Шарифро ташкил медод. аз як 40 ҳиссаи Бухорои ҳамон Шарифро ташкил медод, ки ин беки Қурғонтепа асосан аз тарафи беки амурати Бухорои Шариф яъне ки таъин ва озод карда мешуд.
ягон сабаби гарон будани андоз буд, дигар сабабҳо буд ки халқ дар як ҷо зисту зиндагонӣ намекарданду ба воситаи шутурҳо, дигар ҳайвонҳо ҳамун хӯроку либосҳои худашонро гирифта гоҳ дар як ҷо, гоҳ дар ҷои дигар ҳамин хел маскан гирифта зисту зиндагонии худро идома медоданд. Ва дар ин ҷо бошад мағозаҳои онҳо нишон дода шудааст, тарзи зисту зиндагонии онҳо дар юртҳо, хаймаҳо чӣ хел зисту зиндагонӣ мекарданд пурра ба марази тамошо гузошта шудааст. Ва яке аз ҳунари дигари онҳо бошад дар ин ҷо юх сипор буд ки ба воситаи ин асбоб бошад ҳамон заминҳои худашонро шудгор мекарданду боғкорӣ бошад, пелозӣ, дигар шуғлшона ба роҳ мемонданд. дар ин ҷо нишон дода шудааст бекигарии балҷувон. Бекигарии балҷувон ҳам ба мисли бекигарии Қурғонтепа яъне ки аз солҳои 1920 як қисмати ҳамон Бухорои Шарифро ташкил медод. Ин ҳам аз тарафи беки амурати Бухоро таъин ва озод карда мешуд. дар ин ҷо 20 000 хоҷагӣ зисту зиндагонӣ мекарданд ки аҳолияш бошад 60 000 нафарро дар бар мегирифт. ва дар ин ҷо бошад зисту зиндагонӣ мардум хеле вазнин буд, зиндагии вазнинро аз сар мегузарониданд ва наметавонистанд ки ҳамон андози худро ба давлат яъне ки супоранд ва зиндагиашон хеле вазнин буд. бо баъзе сабабҳо яъне ки дар ин ҷо халқ ба шӯриш бармехезад бар зидди нерӯҳои ҳарбии амурати Бухоро. вақте ки ба шӯриш бармехезанд аз як тараф бошад восе бо ана он мардуми бекигари балҷувон вақте ки ба шӯриш бармехезанд ва аз тарафи нерӯҳои ҳарбии амурати Бухоро бошад восе дар ҳамон ҷо бераҳмона пахш карда кушта мешавад. дар ин ҷо намудҳои гуногуни олатҳоеро ба марази тамошо гузоштем ки инҳо ба бекигари Қурғонтепа ва ба бекигари балҷувон тааллуқ доранд ва хамуд бошад дар гардани аспҳо мекарданд. дар ин ҷо чархи ароба, санги осиёб, элак ва дигар олатҳои ба марази тамошо гузошта шудааст ки халқи ҳамон бекигари балҷувон ва бекигари Қурғонтепа дар зисту зиндагонияшон пурра истифода мекарданд. дар ин гӯша қаҳрамониҳои хатлонзамин дар ҷанги бузурги ватанӣ ба марази тамошо гузошта шудааст ки чӣ хеле ки шумо мебинед дар байни ҳар як ситораҳо яъне ки ҳамон қаҳрамонҳои хатлонзамин ҷой карда шудааст. дар ошёнаи дуюм этнографияи халқи тоҷикро нишонда шудааст. дар баробари гӯшаи мардумшиносӣ дар ин ҷо этнографияи мардуми кӯҳӣ, мардуми қишлоқро нишонда шудааст ки тарзи зисту зиндагонӣ ва хонаи миллии тоҷикиро нишонда шудааст ки дар ҳар як хонаи тоҷик гаҳвора дида мешавад ва инчунин сандуқ дида мешавад ки ва ҳунарманд будани зани тоҷикро низ дар ин гӯша нишонда шудааст ки зани тоҷик ба духтани қуроқ машғул аст ва инчунин модарони тоҷик барои фарзандони худ яъне лухтакҳое ки онҳо бо дасти худ тайёр мекарданд дар ин ҷо ба марази тамошо гузошта шудааст ва ин диорамае ки шумо мебинед аз тарафи рассоми худи вилоят Пиров падар омода ва тасвир намудааст. чунончи гуфтем зани тоҷик ҳунарманд мебошад. дар ин ҷо дар витрина тарзи пухтани нони зани тоҷикро нишонда шудааст ки дар танур нон пухтани зани тоҷик дар витрина нишонда шудааст ва ин ҳам бошад ҳунари дасти ҳунармандони ҳамин вилоят мебошад. дар ин витринаҳои ошёнаи дуюм кулолгарӣ, ҳунари кулолгарӣ нишонда шудааст ки дар ин ҷо офтобаҳое ки аз гил сохта шудааст. дар ин гӯша гӯшаи мардумшиносиро мебинем ки дар ин ҷо сӯзанидӯзӣ, тарзи духтани гулдӯзиро нишонда шудааст ки
ба ин ҳунар аслан занҳо ва гулдухтарони мо тоҷикон машғул мешаванд, ки дар ин ҷо ҳар гуна намудҳои гулҳо сӯзанидӯзӣ шудааст, ки ҳар як ин гул яъне ба худ як маънои хоси худро дорад. ва дар ин ҷо шумо намудҳои тоқиҳоро мебинед, ки дар ҳар як минтақаҳои Тоҷикистон тарзи намуди тоқи худро доранд, ки дар ин ҷо нишон дода шудааст минтақаҳои Кӯлоб ин гуна тоқиҳоро ба бар менамояд. инҷо либосҳои миллии арӯсӣ нишон дода шудааст, ки дар ин ҷо тарзи духтани чакан, куртаҳои чакани саростин ва лавдоманиро нишон дода шудааст, ки бо ресмони риштаҳои ҳаррангаи бо духти пурпечтоби ислимӣ духта шудааст, ки бо рангу бори худ ин гӯшаро зебогии дигаре заъм мекунад ба ин гӯша. Ва инчунин дар ин ҷо румолҳои ғиҷимеро мебинед, ки ва румолҳои бо номи шаҳтутӣ дар ин ҷо гузошта шудааст. ва ин гуна либосҳоро аслан дар асрҳои 19 ва аввали 20 арӯсон ба бар менамуданд. аз ин гӯша сар мешавад олами тамаддуни ошно, ки дар ин ҷо халқиятҳое, ки дар Тоҷикистон, дар ҷумҳурии мо зиндагӣ мекарданд ва то ҳол зиндагӣ мекунанд, нишон дода шудааст. яке аз ҳунарҳои мардумии халқи тоҷик ҳунари заргарӣ мебошад, ки ин ҳунар ҳунари хело қадима буда. Ба ин ҳунар аслан мардҳо шуғул меварзиданд. барои ороишоти занҳо чунин дастмонаҳо, гарданбанд ва овезаҳое, ки барои либосҳои миллӣ онҳо овезон намуда ба тӯи маъракаҳо истифода мебурданд ва инчунин дар ҷашну маросимҳое, ки зиёд хело истифода мебаранд, аз нуқра мебошад, ки дар ин ҷо инчунин гарданбандҳои муҳрагӣ, ки дар тарафҳои яъне бадахшон истифода мебаранд, яъне тайёр менамоянд, дар ин ҷо дар витрина мо ба намоиш гузошта шудааст. дар ин диорама нерӯгоҳҳои барқии обӣ дар дарёи вахш нишон дода шудааст, ки дар ин ҷо нишон дода шудааст оби баҳри норак ҷорӣ мешавад ба маҷрои дарёи вахш ҷорӣ мешавад, ки дар ин маҷрои дарёи вахш бошад нерӯгоҳҳои барқии анамон норак сохта шудааст, баъдан бойғозӣ, баъдан сангтуда 1, сангтуда 2 ва ахирон бошад, яъне ки нерӯгоҳи барқии обӣ сарбанд нишон дода шудааст, ки дар ин ҷо чихеле ки мо медонем 93% ҷумҳурии Тоҷикистонро яъне ки кӯҳҳо ташкил медиҳанд, ки дар ин ҷо сохти кӯҳҳои вилояти Хатлон пурра нишон дода шудааст ва дар анамон байни кӯҳҳо бошад роҳҳои автомобилгард байни шаҳру ноҳияҳо нишон дода шудааст, ки ба як тарзи баланд тасвир карда шудааст. мо
мо кормандони осорхона нақша дорем ки боз ҳам фаъолияти худамонро хубтару беҳтар намуда нақша дорем ки дар усули хона ба хона аз шаҳру ноҳияҳои вилояти хатлон ана ҳамон нигораҳое ки имрӯз дар хонаҳои шаҳрвандон нигоҳ дошта мешаванд ҳамаи он нигораҳоро мо ҳаракат мекунем ки ҷамъоварӣ намуда имрӯз дар осорхона нигоҳ дорем ва барои ҷавонони наслҳои оянда ба мерос гузорем.